салом алейкум дӯстони азиз, ман ҳастам бо шумо Али Акбар. хуш омадед ба барномаи варзишӣ аз канали Ҳамнаво. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо маълум буд, ҷавонпаҳлавони тоҷик Беҳрӯз Хоҷаев дар тамоми ҷаҳон номи Тоҷикистонро баланд бардошт. Инчунин суруди миллиро ва парчами Тоҷикистонро баланд бардошт. Бо сари баланд худаш ҳам ба Тоҷикистон баргашт ва инчунин дар Тоҷикистон ӯро хело ҳам бошукӯҳ пазируфтанд. ва навор аз Тоҷикистон пешвозгирии ин ҷавонпаҳлавони тоҷикро мемонам тамошо кунед, ҳаловат баред ва лайкро дареқ надоред. зимни истиқболи варзишгарон ҳамагон дар мавриди пайдо гардидани саймумини нав дар миёни тоҷикон ҳарф мезаданд, зеро бо гузашти солҳои зиёд касе дастоварди ҷаҳонпаҳлавон ва варзишгари daстони тоҷикро такрор накарда буд. аммо ба варзишгари 22-солаи тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода муяссар омад то ин нишондоди назаррасро бо гузашти 42 сол дубора такрор намояд. паҳлавонони тоҷик аз ин сабқати ҷаҳонӣ дар маҷмӯъ 5 медал ба ватан оварданд, ки аз ин шумора 2 биринҷӣ, 2 нуқра ва 1 тилло мебошад. дар маросими истиқболгирӣ роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе, мураббиён ва мухлисони бешумор дар фурудгоҳ ба ҳам омада буданд. ин натиҷаи дастгириҳои беназири пешвои муаззами миллат ва сиёсати варзишпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар миёни зиёда аз 90 давлати дунё дар чемпионати ҷаҳон аз рӯи натиҷаҳои даставӣ мақоми дуюмро ишғол кард ва аввалин маротиба дар даврони соҳиби истиқлолӣ ва дуввумин маротиба дар таърихи варзиши тоҷик Хоҷазода Беҳрӯз имрӯз чемпиони ҷаҳон оид ба самбо гардид. ин муваффақияти беназири варзиши тоҷикро мо ба кулли мухлисону ҳаводорон ва ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯем ва умедвор ҳастем, ки варзишгарони мо аз ин илҳоми тоза мегиранд ва баҳри дар оянда ба даст овардани қуллаҳои баланди мусобиқоти варзишӣ боз ҷаҳду талош хоҳанд кард. Беҳрӯзи Хоҷазода дар вазни 74 килограмм дар чемпионати ҷаҳон андари майдони рақобат гардид ва бар тамоми рақибонаш зафар ёфту унвони қаҳрамониро марбути номи худ сохт. нишони сатҳи олитарини ӯ барои тамоми мардуми тоҷик боиси ифтихору сарфарозист. Беҳрӯзи Хоҷазода донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон буда, ин аввалин дастоварди ӯ дар майдонҳои сатҳи ҷаҳонӣ нест, зеро дар соли 2017 ӯ дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо низ ҳунарнамоӣ ҷолиб кард ва дар бозиҳои осиёии толорӣ бошад дар намуди самбо нишони тиллоро ба гардан овехта буд. ман саломи бепоёни худро ба тамоми мардуми тоҷик мерасонам ва алалхусус ба мухлисони гӯштин. баъд аз 42 сол мешавад, ки дастоварди устод Саймумин Раҳимовро тавонистам такрор намоям. дар даври финалӣ бо рақиби Беларусия қуввозмоӣ намудам. вақте ки ӯ дасти маро бо усули ладдеҳӣ, усули лад додан, ин бо усули лад додан дучор гардид. ман дар он ҷо ҳисси миллӣ, ҳисси ватандорӣ маро фаро гирифт. ман ба табло нигаристам, ки дар он 19 сония вақт буд ва дигар тоқат намонам. дар баробари Беҳрӯз инчунин ду тан аз паҳлавонони дигари мо Акмалиддин Каримов ва Набимуҳаммад Хоркашев низ ба медали тиллои чемпионати ҷаҳон оид ба самбо наздик шуда буданд. аммо ин ду паҳлавон дар дидорҳои ниҳоӣ аз рақибони худ ноком шуданду зиннаи дуюмро ба даст оварданд. дар ин чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Сочи Федератсияи Россия баргузор гардид, дар ин мусобиқа дар вазни то 57 килограмм қуввозмоӣ кардам. маротибаи сеюм дар чемпионати ҷаҳон дар вохӯрии финалӣ роҳ ёфтам ва дар ин вохӯрии финалӣ бо паҳлавони пурқуввати рус қуввозмоӣ кардам. аз ҳисоби холҳо шикаст хӯрдам. дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои дуюм гаштам ва парчами Тоҷикистони азизи худро
дар ҷои дуюм баланд бардоштам. як тан аз паҳлавони дигари кишвари мо Зафар Олимшоев дар вазни 82 килограмм ба гирифтани медали биринҷии мусобиқот даст ёфт ва ҳамчунин варзишгари ҷавони умедбахш Сорбон Латипов бошад дар намуди самбои размӣ низ барандаи зинаи сеюм шуд. ин аввалин мусобиқаи ман мебошад ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардам ва хушбахтона сазовори медал гаштам, сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. ҳамин тавр аз рӯи натиҷаи умумӣ мунтахаби самбои тоҷикистон ки дар ҳайати 10 нафар иштирок намуд баъд аз тими миллии Россия бо 5 медал дар мақоми дуюм қарор гирифт ки чунин дастоварди назаррасро самбочиёни мо дар даврони истиқлолият бори аввал аст ки нишон медиҳанд. хуш бинандагони азиз, ин буд як навори мо ба поён расид. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед ва наздикони худро ба канали мо даъват кунед обуна шаванд, то ин ки аз хабарҳои мо ва видеоҳои ҷолиби мо бехабар намонанд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. кистон кунад сипар синаи пур аз муҳаббатак, кистон кунад зафар дар набарди душманони миллаташ.